هموطنانم، دوستانی عزیزم که امروز مرا سرشار از تمنیات‌های گرمشان کردند و ماریکو تهنیت میگویم و آرزوی بهترین ها رو بر شما دارم و خواهان آنم که همیشه سلامت و سربلند و موفق باشید. با امید روز دیدار، تا بازدید دوستتان دارم. салом ба ҳамаи шумо бонувони азиз. ҳамарӯза бонувон барои ман муроҷиат мекунанд ки апай фарҳанос агар ягон кор бошад барои занҳо бароимон тавсия битиҳад. ва ман имрӯз ба тамоми занҳо бонувон ва он донишҷӯ духтароне ки баъд аз дарс мехоҳанд пул кор кунанд ва он занҳое ки мехоҳанд дар хона нишаста тариқи онлайн зиндагии худро пеш баранду ҳам пул ба даст биёранд ва ҳам тӯҳфа ба даст биёранд ва умуман зиндагии худро хубтар намоянд. пас ман рақамҳое ки дар зери экранҳои шумо мемонам ватсап аст, нависед, регистратсия шавед ва барои шумо кӯмак мекунанд ки кор дар компания Faberlic аст. шумо метавонед моҳи 2 маротиба ҳам тӯҳфа ба даст биёред ва ҳам маблағ ба даст биёред ва ин бовосита метавонад ки зиндагии худро хубтару беҳтар ба роҳ бимонед. хайр азизам.